ассалому алайкум дӯстону ва тамошобинони сомонаи рахшт ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва аппарати собунбурорӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экраномада роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, территорияи Калхозобод, территорияи Ваҳдат, территорияи Кӯлов ва дигар тарафҳо аст ки ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира. нархҳо сар мешаванд аз 35 000 сомонӣ то 400 000 сомонӣ ҳастае ва аппарати собунбурорӣ ҳам ҳастае. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва аз куҷо ба шумо хона ки лозим аст дар комментари нависем, мо пешкаш мекунем ва курси имрӯза 111 сомонӣ аст. навор асар мегӯям, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бегзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская област, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинаша мошинаи комфортна, люксаи дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихелчо қоидавӣ дорад. акай бегзор таҷрибаи 10 солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд намуди мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин хеле мошинае ки дурнушон люксае, ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо WhatsApp доранд. кадом мида ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва боварӣ. маромад ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии имрӯза аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Арвуғон, пурпарӯи бозори Кушониён. яъне ки хона ҷои беҳтарин дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Арвуғон, рӯпарӯи бозори Кушониён. хонаи мақсад ки замин, яъне ки замин надорад дӯстон азиз, яъне хона фақат ҷош омодае, яъне хона тайёрае, фақат безаминае. хоб ду дархона дорад ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, отделни пешхона дар мактаб астае, масҷид наздика, мағозаҳо ва бозори Кушониён. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо муомила ҳам дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии 42, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp ҳам дорад. хона бесотиқа, безаминае. хоб хона уже ҷош ҳамин хел тайёр аст дӯстони азиз, безаминае ки бо хахтон маълумота мегирем. 280 бо савдо ҳам дорад. лаби роҳ дар ҷои беҳтарин. маромад дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем дӯстони азиз. ва агар шумо дар охари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот чаро кунем, мо реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, баҳри Корвонда. якхонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 30 квадрати метр бо обсои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳоҷатош 100 доми дуошона, нархаш 150 000 сомон. срочнае, бо хайхтон маълумота мегирем. якхонага якум мошина, доми дуошона, 30 квадрат, ҳоҷатош 100%, нархаш 150 000 сомонӣ. хоб ин рақамҳои мегафонуш ахираш 65 дасти Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 53 WhatsApp ҳам дорад. ина квартираи арзон барои шумо бо нархи 150 000 таъминболи ҳуҷҷатдор дар баҳри Корвонда. хоб маромад ранг занед, дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем дӯстони азиз. фақат шумо лайка фаромӯш накунед, чунки дар ин навор фақат хонаҳои арзон аз Душанбе ва аз дигар тарафҳо ҳастанд. баъри шумо фақат хонаҳои заминӣ, заминои холӣ ва квартираҳои арзон. маромад кадомеш ки мавқеъ аст дар рақамошо дар пӯйра аст, маромад занг занем. мегзарем ба сеюм аппарати фурӯшӣ. аппарати собунбурорӣ аст баъдон ки срочнаи калонош аст. аппарати собун мебаровардагӣ калонош. хоб дар ҳолати хуби техникия мегӯяд, соҳибаш мегӯяд 5.5 киловатта дӯстони азиз, то 5000 мега мебарорад. бо хай маълумот ча мегирем. калоношай қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, яъне ки территорияи Балхи мешавад, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархаш
18000 мегад ғалилага, яъне ки срочна сум дар кор мегад нархша 11000 гуфтасай, бо ягон сум ша арзон мекунанд. Хучонда 18000 сум ғалтидаги астай. яъне ки 11000 айни ҳол гуфтасиян срочна мегад сум дар корай. خب این نمی رقم‌های تیسلی صاحب شدن که 24 ساعت کار میکنن و در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. آپاراتی صابون میبردگی است که یک بیزنسی تیار است. خب کدوم شما که لازم است اگر اگه معلومات خواهید اگر بیشتر فهمیدن در همین رقم‌ها شما زنگ زنید همش با شما فهمیده میتین. 11000 تومان است با اگه شما معامله بشه برام تماس گیرید. میگذاریم بعد چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино кӯчаи Армуғон рӯ парои бозори кушониён дастон аз пеши мактаб, масҷид ва дигар чизҳои лозимӣ. замин доранд ки хонаи тайёр аст. 5 дар хона кардагии тайёр аст ки бо ремонтҳои сифати аъло, ремонтҳои люкс, беҳтарин ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня ҳамаш қоидави обсифати шаҳрӣ дорад. пеши мактаб дар пешаш лаби роҳи калон. пеши бозори кушониён да. хоб ҳама чизи лозимӣ дар наздикиша. шаҳри Душанбе ноҳияи Сино кӯчаи Армуғон. нархаш мегӯяд 400000 сомонӣ аст мегӯяд бо муомилаи хуби хуб дорад. яъне ки безамина бухай маълумотша мегирӣ ҳамаи хонаҳо ремонти фасон кардагия. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон дастӣ, думаш рақамҳои Россия, ахираш 00 ватсапам дорад. хона як кухни гарнитур ҳамаш дорад. ай берун дурун ҳамаш ремонтҳои беҳтарини ҳозиразамона кардагия. агар ягон маълумотша шумо нафаҳмида бошед хоҳед агар фаҳмида дар ҳамин рақамҳошон шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. беҳтарин ҷода мегӯяд дуруни хонаҳо кушод 5 дар хона ҳамаш қоидави ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дорад. марҳамат дигар маълумотша гирифтон аз нархаш 400 бо савдо мешавад ва агар шумо дар манхали хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мушкил бошад марҳамат рӯ мо реклама мекунем. ин хонаи мо яъне хонаи ҳозира хонаи дуошона аст. азиз марҳамат занг зада ҳамаша фаҳмида гирем бо худшон мефаҳмонанд. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи гулистон ҷамоати баҳор то сентра тақрибан 7-8 километр роҳ аст. яъне ки то райони шаҳра. хоб шаҳри ваҳдат деҳаи гулистон ҷамоати баҳор то сентра 8 километр. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки обу васл ведаст. то мактаб 600 метр ҳастай наздикиш да мағоза документош 100%. хоб якта коридори карон як баня дуруштатун азиз ги хона бо смен блокати ва аз дурунаш бо ғишти пухтакати карда шудааст. хоб ғишти пухтакати дурунашай ва шкатур светпет ҳамаш қоидави гузоронда подвалам дорад. дар интерьерус ҳамаш харидагӣ яъне фақат барои часпондан барои дигар чизо ҳаста. яъне ки уже тайёр яъне ки барои ки начаспонад кӯдакон нарасанд гуфта начаспондия уже ҳамаш гирифтагӣ тайёрае ва дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 175,000 сомонӣ аст. бо ягон сум хай муомила мекунем. хоб промои якта рақами Россия ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсапам дорам. чун азиз хона уже ки 95% қариб ки омодае. хоб агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед ягон ҷош агар хоҳед мефаҳмидад шумо дар ҳамин рақамҳо занг занед дар ватсапшон ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. хоб марҳамат агар чи саволе ки доред ягон ҷоша нафаҳмида бошед марҳамат шумо занг занед ба шумо ҳамаша соҳибаш фаҳмода метиҳам. ана бобиҷон лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба Душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед бор худаш меомадад.
мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, кӯчаи Армуғон, хобрӯ пари бозори Кушонон дастон азиз. Сета хонае ки ҳамашон қариб ки дар як ҷо ҳастанд ва беҳтарин ремонт. Хонаи навбатии мо ин шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Армуғон, рӯ пари бозори Кушониён, назди мактаб ва масҷид дигар чизо. Хона фақат безамин не ки ҳамин ҷои проекти замида ҳамаш да хона кардагиае. Обшим се дар хонаи калон дорад ки об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ омода ва тайёрае. Кухни гарнитур, термис, ҳамаш қоидавӣ. Хона мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо муомила ҳам дорад ва дӯстон азиз рақамош якумаш мегафон дасти Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия. Кондитсионер, термис ҳар як кадом хонаош қоидавӣ дорад. Нархи хона 270 та бо савдо дорад. ҳам ҷои мақсад якум ошона, ҳам ҷои дуюм ошона дорад. хоб ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан ягон савол дошта бошед, шумо дар ҳамин рақамошон занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонанд ва нархшам савдо мекунанд. ҷош ҷои беҳтарин мега соҳибаш марамат занг занед. баъд дӯстон агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад марамат роӣ кунем, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва наворро то охираш тамошо кунед. Илтимос селкаи навори мо дар WhatsApp имотон подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Румиданеки Калхозобода. хоб дар 40-солагии ҷамоати фурӯзе гуфтагӣ аст соҳибош, бо хай маълумотша мегирен. 8 сотиқ замин маҳсулот аст ки се дар хонаи барак кардагӣ аст ки хонаҳо шикатор, монтаж ва дар тирезаҳо часпондагиае. нархаш мегӯяд 90 000 сомонӣ аст мега соҳибош, бо ягон сум муомила дорад азиз. рақамошон билайн. кадоми шумо дар аз территорияи Калхозобод, территорияи Балхи ки лозим бошад марамат занг занед, дигар маълумоташа аз худшон гиред марамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. аниқтараш замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳоти Тула гуфтагӣ аст соҳибошане ки шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳоти Тула. хоб заминш мегӯяд майда мегӯяд 2 сотиқ мегӯяд замине, 2 дар хонача мегӯяд кардагӣ аст, 2 дар хонача қариб фундаментош. хоб гидаш мегӯяд бо бетон маҳкам аст ва нархаш мегӯяд 50 000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. ҷош мегӯяд ҷои хубае. 2 сотиқ замин, хоб гидаш маҳкам, 2 та хоб ҳамом, ҳамхали проекти хонаборӣ. хоб нархаш 50 000 сомон. ин рақамо мегафон шуд, кадоми шумо дар ки лозим аст марамат тамос гиред. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар диагностика. Квартира бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад, 45 квадрати метр бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хоб квартира бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. нархаш мегӯяд 360 000 сомонӣ аст, мегӯяд бо арзон мешавад, бисёр не арзон, яъне дӯстон азиз, яъне бисёр арзон намешавад. 360 бо ҳамаи чизи чораш кади ҳамаи намуди сифати аъло кади ремонт кардагӣ ва ҳамаи чизи чора барои зиндагӣ дорад. хоб ин рақамҳои мегафон шуна, кадоми шумо дар ки мақсад маъқулае хоҳен агар ҳамин хонаро харидан, ҳамин квартира марамат шумо занг занед, ҳамаша ба шумо соҳибаш фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Чорбоғ гуфтагӣ аст соҳибош. акнамадон аз центр ба фикр болотар аст, мумкин ки тарафҳои тепош боша, яъне тарафи деҳоташ. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстон азиз ки хоб гирд ва нашда камкам одамо зиндагӣ доранд, хай ҷои мақсад ки берунтар аст, нархаш 35 000 сомонӣ аст. хоб маълумотоша пурра гуфтагӣ нест соҳибош, агар ки шумо дар махалли замин ки лозим бошад марамат занг занед, бештари маълумоти пурраша аз худашон гиред. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.